Ширкати дорувории «Софсавдо» барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷай, видеоҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ваксина, яъне кашф ва инкишофи ваксина аз ҷониби Федератсияи Россия. Имрӯз мо дар бораи созишномаҳои давлатҳо бо Федератсияи Россия ва чӣ тавр бояд харидорӣ кунанд, роҳи осонша дар мавриди харидорӣ кардани ваксина аз Россия ба шумо мефаҳмонем. Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон дар доираи созишномаҳои қаблан ба имзо расида бо Вазорати тандурустии Федератсияи Россия доир ба харидани ваксина гуфтушунидҳо ба имзо расиданд. Яъне ки доир ба харидорӣ кардани ваксина конференсия ба миён омадагӣ буд аз ҷониби Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди харидорӣ кардан. Ана ҳамин пешниҳоди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид. Ба иттилои манбаъ, ҳаҷми истеҳсоли ваксина дар Русия барои фурӯши оммавӣ ҳанӯз кофӣ нест, зеро ба нақша гирифта шудааст, ки дар як сол то 1,5 миллион доза ваксина истеҳсол карда шавад, дар ҳоле ки ҳудуди аҳолии Федератсияи Россия 142 миллион аҳолиро дар бар мегирад. Яъне ки айни ҳол Федератсияи Россия метавонад дар як сол то 1,5 миллион дозара ваксина истеҳсол кунад, лекин мутаассифона дар иҷа ҳудуди танҳо Федератсияи Россия худаш 142 миллион аҳолӣ дорад ва дигар давлатҳоро бо ин 1,5 миллион мақсад таъмин кардан наметавонад. Ба ҳамин хотир ҳозир 100% тайёр нестае, ки ба ҳамаи давлатҳо ваксинаи тайёркардагиша ба фурӯш барорад. Тибқи арзёбиҳои пешакӣ, барои эм кардани аҳолии Русия тақрибан 9 сол лозим аст. Ба ҷуз Тоҷикистон, 26 давлати дигар барои харидории ваксина дар навбат қарор доранд, гуфтааст ӯ. Азбаски байни Тоҷикистон ва Федератсияи Россия дар соҳаи тандурустӣ созишнома вуҷуд дорад, умед дорем, ки ба мо ин ваксина дастрас кардан мешавад. Яъне Федератсияи Россия танҳо барои ҳудуди аҳолии худаш дар Федератсияи Россия, чӣ хеле ки мо қайд кардем, 142 миллион аҳолӣ дорад Федератсияи Россия, танҳо барои аҳолии худаш 9 сол лозимае, ки ҳамаи аҳолиша аз ҳамин ваксина таъмин кунад. Ва дар инҷа як чизи дигарро қайд кардан мумкин е, ки азбаски Федератсияи Россия бо Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи тандурустӣ созишнома доранд, яъне ки шартнома доранд, ҳар чизе ки Федератсияи Россия истеҳсол мекунад, кашф мекунад, Тоҷикистон метавонад вая бе ягон монеа харидорӣ кунад. Ва ҳамчунин ба монанди Ҷумҳурии Тоҷикистон 26 давлати дигар дар навбат мақсад метавонанд, ки бе ягон монеа ана ҳамун ваксинаи истеҳсолкардагию кашфкардагира бе ягон монеа харидорӣ кунанд. Гарчанде ки мо қайд кардем, Федератсияи Россия дар як сол 1,5 миллион доза ваксина истеҳсол мекунад, лекин бар зами кам будани ана ҳамин истеҳсолоташ Ҷумҳурии Тоҷикистон бо воситаи ана ҳамун созишномаи Вазорати тандурустиш метавонад ваксина бар зами кам буданаш, истеҳсолкардагиш, бе ягон монеа харидорӣ кунад. Ва чӣ хеле ки қайд кардем, 26 давлати дигар ғайри Тоҷикистон метавонанд аз ҳамун ваксина бигиранд, истифода баранд. Аз ҳамин сабаб Вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки ба чени шумор, яъне ки ба шумор бигира ҳар одаме, ки ба ҳамин беморӣ мубтало шидагию шифоёфтагӣ нестай, ба хотири ана ҳамво ба миқдори муайяне ваксинара аз Федератсияи Россия харидорӣ кунад. Ҳоло ана ҳамин корҳои мақсад ба шуморгирӣ рафта истодааст дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба рӯйхат мегиранд, рӯйхат мекунанд, чанд нафаре ки дар ҳолати бемории вазнин қарор гирифта истода бошад, ҳамон қадар миқдор аз Федератсияи Россия дархост мекунанд, то ки ваксина ба Ҷумҳурии Тоҷикистон низ интиқол дода шавад. Инак, бародарони азиз, ҳамин буд хабари имрӯзаи мо дар бораи ваксина, кашф кардани ваксина аз Федератсияи Россия. Бародарони азиз, ягон саволи дигар бошад, саволтонро метавонед дар поёни ан ҳамин видео ба ман пешкаш бигардонед ва дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. Худованд мову шуморо нигаҳбон бошад.